Муссо. Се? 14 электропакет. Моторша 5 цилиндра мега. Қафоҷо бошад ҷои нишаст дигар доштам. Сол барориш 2001. Сӯзишвориш чӣ гуфт яка? Солярка дизел. Сӯзишвориш дизел. 318 ҳазор пробег, 14 электропакет, коробка передачаш механика. Капот чой кенака? Кондиционер дора? Балонуз дар ҳолати хуб қарор дора. И аккумуляторш бетиера заводид мекунад. Нарша чанд кардем адака? Нархаш бо савдо мешавад 45 ҳазор. Нарша 45 ҳазор сомон мега, занг занед, савдо мешта. Номеро телефонтон ага мезан ака? Чанда? 915 07 26 27. Opel Vectra балонаш дар ҳолати хуб қарор доранд. Сол барориш 1995. Абё мотораш 1.6 люк дора. Люк кор мекунад ка? Сӯзишвориш газу бензин. Люк кор мекунад, мошин тозак. Чандаш кадира? Нарша 29 ҳазор сом. Бя кабзарем. Автомошин ака. Нарша 29 ҳазор сомон мега бо савдо меша охи? Нархиш 29 ҳазор сомон, занг занем бо савдо мешава бародаро. Коробка передачаш механика 232 ҳазор пробег. Капот чай кенака транзит номерош транзита. Ай чот бировардагиши? Моторш тоза, мошин хичам тоза буда. Номери телефонтон ага мезан ака? 93 151 09 09 00 09 00. Opel Hatchback сол барориш 1997. Электропакет, коробка передачаш механика, кондиционер дора, 379 ҳазор пробег. Кондиционерш кор мекунад ака? Не ака. Балонаш дар ҳолати хуб қарор дорад. Нархи чанда ака? Нархаш. Капот чай кен ака? Нархи хечибека 30 та мега бо савдо мешта. Кондиционер дора, кор намекарда. 97 1.6 газу бензин. 30 та нархиш савдо мешавад. Номери телефонтон гап зан ака? 770 770 00 00 91 91 99. Савдо мешавад. Daewoo Nexia сол барориш 1995. Сӯзишвориш газу бензин. Абё моторш 1.6. Документош тамом шудагия бародаро. Коробка передачаш механика, 232 000 пробег. Нархаш 14,5 ҳазор сомонӣ. Занг зан, ҳатман савдо мешавад. Дайвон Экси соли баромадаш 94 сол. Сӯзишворӣ газ бензин, мотор 1.6. Коробка передачи механик. Пробегаш 246 000, 4 электропакет. Ҳуҷҷатҳо чанд қайган? Як сола. Як сола бародаро ҳуҷҷат дора. Мотор нархша 16 000 сомонӣ мега. Расходаш хелай? Расходаш 100 литр. 100 километр мегарди дар 10. Дар 10 100 километр мегарди бародаро. Нархш чанд ай? 16. Номери телефон ту ака? 15 дақиқа аст. 158 27 28. Бародарон 93 158 27 28 занг занед. Ай 16 000 16 бо савдо мешавад. Opel Hatchback соли баромадаш 98 сол, сӯзишворӣ газ бензин, мотор 1.6, коробка передачи бародаро механика. Пробег ибифм камаш карге бародаро номаълум 120 000 ай. И ҳуҷҷатҳо чанд қайган ака? 11 моҳ тонировка, 8 моҳ дига ҳуҷҷатҳо. Тонировка бародаро 11 моҳи дига, ҳуҷҷатҳо худаш 8 моҳи дига. Як капот чавӣ мекунӣ ака? Чор балонаш. Ин мотор бародаро расходаш хеле ака? 10 литр да 105 километр. 10 литр да 105 километр бародаро мегарди ина газаш. Мотор нави соз. Чандаш гуфтӣ? 40 000 сомониш мега бо савдо мешава. Номери телефон ту чандан ака? 883 82 13 13. Занг занед бародаро бо савдо мешава. Opel Caravan соли баромадаш 97 солай, сӯзишворӣ газ бензин, мотор 1.6 ай. Коробка передачи механик бародаро. Кондиционерам кор мекунад. Пробегаш 423 000. Пробег кондиционерш кор мекунад, кондиционер бародаро кор мекунад. Ина салон 5 моҳи дига. Ҳуҷҷатош бародаро 5 моҳи дига мондагиям. Нав краска кардагия ина. Чандаш мега ака? 35 000 сомониш мега бародаро бо савдо мешава. Расходаш хеле ака? 100 мегарди, 10 та 100 мегарди бародаро. Мотораш ҳам нав. Ҳоли мотораш вагон. Номери телефон ту чандан ака? 909 99 29 32 бародаро. Чанд гуфти нархша? 35 000 сомониш мега бо савдо мешавад. Занг занед. Мотораш 1.6 бародаро. Дайвон Экси соли баромадаш 94 сол, сӯзишворӣ газ бензин, коробка передачи механика бародаро, объем мотор 1.6, 14 электропакет. Ҳуҷҷат дора ака? Нав як ҳафта коробка передачи механика, пробег 431 000, нав як ҳафта шуда ҳуҷҷат куниша бародаро. Як сола ҳуҷҷат дора. Як капот чавӣ мекунӣ ака? Краскаш ҳам нав задагия? Краскара бародаро нав задагия. Нархша чанд мегӣ? На бародаро газ 14 000 сомониш бо савдо мешава. Ай 14 000 бародаро бо савдо мешавад. Номраи телефон ту чандан? 902 902 22 22 29 29 32. 32. Бародаро, занг занед, бо савдо мешавад. Мотораш 1,6. Краска нав, ҳуҷҷат нав, гримош. Ҳамаи чизаш навай, мегӯяд, краскарам нав, ҳуҷҷатам навай, бародаро. Ина, бародаро, Мерседес сечка, соли баромадаш 95 сол, газ бензин ака, сӯзишворӣ газ бензин, гази евро 4, мотор 1,8, мотораш 1,8 ака, мотор 1,8, простор, простой, бародаро, коробка передачи механика, люкам дорад. И ҳуҷҷатҳош чанд ган ака? Як сола ҳуҷҷат дора, як сола ҳуҷҷат дора, бародаро. Як капот чавӣ мекунӣ, ака? Як сола, бародаро, ҳуҷҷат дора, чор балонаш. Чанд мегӯ нархша? Нархша, бародаро, 45 000 сомонӣ мега, бо савдо мешавад. Номраи телефон ту чандан? 908 4 5 2 0. Бародаро, занг занед, бо савдо мешавад. Лада 2102, соли баромадаш 2003 солаи, сӯзишвории газ бензин. Газаш кор намекуна, газаш, бародаро, кор намекуна. Моторш 1,6, 1,6 16, бародаро, мотор, мотораш Приора. Ай, чорда электропакет дора, коробка передачи механикай. Ҳуҷҷатҳош нақай ганира? Ҳуҷҷатҳош бучидагиам, бародаро. Нархша чанд мегӯӣ? 15 000 сомониш мега, бо савдо мешавад. Я пешавӣ мекунӣ, ака? 15 000 сомониш мега. Не, балонош камакак лисишдагиам. И расходаш хеле ба ҳафта ая 100 километр 7 литр, 6 ҳафта. Мотори Приора задагие, бародаро. Номери телефон чандан, ака? 93 374 23 23. Бародаро, занг занед, бо савдо мешавад.